Samsung A15, 5000 мАч батарейка, 50 мегапиксел камера, отпечатки палец бошад дар рӯи дар параи телефон, дар ҷои киштанаки телефон, заряднакш бошад Type-C, дар дараш только кабел мешавад. Телефона уже мат, плёнкаи матовый гидрогель задагем ва чехолаш полный хати блокош полный дар коробкаи Samsung бошад, намешавад блок. Ва ҷа бошад Oppo A17, 4 ба 128 ага, нархи бошад 7500 рубл, телефонҳои бюджетный. Ва дар ҷа подарка аста. Касе магазини Риафон телефон харидорӣ карда, подарка аста. Кака, дута подарка бигӣ, чорта ғалтон биё, биё, хорошо, ҳуш хорошо. А якум подарка? МТ-17 наушник. Наушники беспроводной. Вай иш бошад машинкаи машинкаи триммер, универсальный универсальный триммер. Триммер.